салом алейкум ба ҳама дӯстон, хуш омадем ба канали ман. Англисӣ аз сифр, аз нол. ҳазор раҳмат ки мада бовар кардем ва имрӯз якум дарси мо ай алфавит шурӯъ мекунем дарси забони англисӣ хондана ва ай ҳамаи шумо ман хоҳиш мекунам ки дафтаротон қаттон тайёр кунед. ҳар як чизе ки ман мегӯм нависен, пауза дамонед, стоп дамонед, нависен, такрор кунед айқафои ман ва ай ҳамада муҳим поддержка кунед мара, лайк монен, комментария монен, подписатсия кунен. Ҳаминҷора ёдтон набарен. Ҳозир агар ки ҳамин видеоро лайк намондагӣ бошӣ, ҷураи ҷон, 1 секунд вақта мегирад. Лайкш мон, подписатсия кӯ, ягон комментария бинавис, дальше газ метем мерем. Якум дарси мо гуфтем ки дар бораи алфавити забони англисӣ мешава. Оҳиста оҳиста кӯшиш мекунем ки забони англисиро ёд бигирем. Агар ки сразу нафаҳмидӣ, и ягон чӣ намекуна, ягон маънои безир надора, маъно намекуна ки ту бесаводӣ не. Бояд як бор дига сар тамошо кунӣ. баъзе одаморо ҳофизашон сустай, ҳофизашон васприяташон қабулкунишон тезай ва ягон чӣ безебӣ нестей. Просто сар як бор дига тамошош мекунӣ, мешава. Раст ки сар кардӣ дарсхониро, мард бош то охира бира ва духтаро шуморо сар карда бошен, агар то охира равен хонен, насиб ба ягон результатҳои хуб я ҷоя рафта мерасем. хоб бози дарс ҳар мешава, дарса бо диққат гӯш мекунем ва менависем, такрор мекунем. Худованд нигаҳбон. Салом алейкум ба ҳама шогирдони азиз. Умедворам сози назн саломатиҳо хубай ва ай ҳамада главни настроени барои настрои барои дарс хондан хеле хубай. Барои ки мо имрӯз якум дарси худмонро сар мекунем, хуш омадем ба дарси якум дар бораи алифбои забони англисӣ, алфавити забони англисӣ. Мо дар ин дарс қадри шумо бо алфавит шинос мешавем, ҳарфҳоро мебинем, меомӯзем ва якчанд калимаи нав айхид мекунем дар ҳамин дарс. ба ҳамин хотир дафтаротонро тайёр кунед. дар як дафтар ҳарфҳоро нависен, дар як дафтари дигар калимаҳоро нависен, луғатҳоро нависен. дута дафтар ман ҳар як аза гуфтагӣ будем, бо ина як бор дигар дар ҳамин дарс гуфтаистам. ба ҳамин хотир тайёр бошен, агар мо сар мекунем. ҳозир шумо дар рӯи экран дидастем 26та ҳарфи забони англисиро. бале, дар забони англисӣ 26та ҳарф вуҷуд дорад. мо ҳозир якта ҳар якташа мехонем ва ба ҳар як ҳарф калимаҳои нав меомӯзем. рафтем. якум ҳарфи забони англисӣ ҳарфи A. ба забони тоҷикӣ мо А мегем. дар ин дарс мо фақат ба ҳарфҳо шинос мешем ва дар дарси навбатӣ бошад, мо звукҳои ҳарфҳоро ёд мегирем ки ҳарфҳо чӣ хел хонда мешаванд, дар ки ҷо чӣ хел хонда мешаванд, ҳамаша ёд мегирем. дар ин дарс фақат шиносоӣ бо ҳарфҳое. значи якум ҳарфи мо ки дидастед шумо ҳарфи A. мисол дар инҷа дута картинка овардагия ва дута калимаи нав. якумгиш Apple мешавад себ, сурати себ дорем. дуюмгиш ant мешавад мурча. дар поёни себ мурчаҳоро мебинем. ба он хотир дафтартонда нависен. яъне apple себ, ant мурча. мо аёдмона мебирорем калимаҳоро, не ки ман калимаҳоро бо ҳамаша дар группа роӣ мекунем, хати переводашон. всё равно шумо нависен ҳар як калимае ки ман мегӯм. давом метем. дуюм ҳарф ҳарфи B мешавад бол, яъне туб. ду калима дорем дар инҷа. бол туб мешавад, сурати туб дорем. бо бокс мешавад қутӣ, бо сурати қутӣ дорем. якум сурати туб, дуюм сурати қутӣ. бол мешавад туб, бокс мешавад қутӣ. сеюмги ҳарфи мо ҳарфи C. дута сурат дорем. якум сурати мо car, мошин, як чайкаро дидастем. дуюмгиш сурати гурбай мешавад ба забони англисӣ cat. ҳозир мумкин як хело савол бутам, барои чи ҳарфи C не ки мо car мегем ё ки cat мегем, сар ё ки set намегем. инро мо дар дарси дига меомӯзем. қадри шумо ҳозираша фақат шинос шавем. яъне мо ҳозир кадом ҳарфҳоро гузаштем? A, B, C ва давом метем мерем D мешавад dog, сурати сага мебинем дар инҷа. ва door мешавад дар, сурати одама мебинем дар пеши дар. яъне dog мешавад саг, door мешавад дар, сурати одам бо дар. A, B, C, D, дорем бо И ҳарфи ей тоҷикӣ мешавад хонда ранги ранги дар дарси дига мо инро мегзарем. ҳозираш дар калимаҳоро мебинем бо ҳарфи elephant мешавад фила. дидем як фили калон, сурати фил мешавад elephant. ин мешавад фил.
ана диимги суратмон сурат тухмҳоай, тухмҳо мешаванд eggs мешавад тухмҳо. Дидесено диим калимамон eggs яъне тухмҳо. A B C D E F ҳарфи F да омадем. F мешавад flower чӣ мешавад? Ана гулҳо мешавад. Дар як тарафи сурат мо мебинем ки як дастаи гулай мешавад гул. Flower мешавад гул. дар дигари сурат мо мебинем сурати флаги Америкай. Flag мешавад парчам. Flag яъне flower гул, flag мешавад. давом метем. ана ҳарфи G да омадем. G хати ду калима дорем. ята golf ята бозии голфа мебинем. ята яга калимамон girl мешавад духтар. Духтар голф бозӣ кардасай. нигоҳ кунед. Golf мешавад голф, girl мешавад духтар. бозии голфа умедворам ҳаматон медонед. давом метем. ҳарфи age ҳ мегем ку худмон ҳ age ду калима дорем бо ҳами ҳарфи age. ята hat кулоҳ. диимгиш happy хурсанд. нигоҳ кунед як смайлик ҳаста ки дар тори сараш корона ранги кулоҳ омадагия. мисол hatмон ҳами коронаш мешавад кулоҳаш. hat кулоҳ. happy смайликмон хурсандай хушҳол. happy хушҳол. ман калимаора бори дигар такрор мекунам ки қатъи переводошро шумо дароӣ мекунам. hat кулоҳ, happy хушҳол. дигари ҳарф дамерем ҳарфи age I. мисол дута калима дорем. якумги калимаон igloo мешавад. нигоҳ кунед. дар сурати дигари дидестем ки як сурат да морожения, як тагижда як хоначаи яхиай. купл. ҳамин мешавад хоначаи яхӣ мешавад igloo. ман ёра ҳамаша роӣ мекунам, такрор мекунем. диимги калимамон ice cream мешавад мороженое дидестем дар сурати якумги. ҳамин мешавад ice cream. давом метем. ҳарфи J дорем як калима jam мешавад варенӣ. ман роӣ мекунам аётон наброред. ман ҳамира такрор кардастам чанд бор шид барое ки яхело мумкин ки переживат кунанд ки калимаро сразу дар ёд мо намегирем. jam мешавад варенӣ. давом метем. ҳарфи K дорем. K якумгиш кенгуру сурати кенгуруай. диимгиш kick. дидестем ки бача тупа удар мезана. ҳамин kick удар задан. давом метем. ҳарфи L диден ҳарфи калон шихе нависта мешавад, ҳарфи майда шихе нависта мешавад. L ду калима дорем. lollipop мешавад чупа-чупс. сурат чупа-чупса мебинем. диимги калимамон lion шер мешавад. як бор дигар якум калима. lollipop чупа-чупс. диим калима lion яъне сурати шера дидестем шер мешавад. давом метем. ҳарфи M ҳарфи калон шихе нависта мешавад, ҳарфи майда шихе нависта мешавад. якум калимамон mother мешавад модар. сурати модарро мебинем ки дар дасташ тифлай. mother мешавад модар. дигари калима milk сурати шира мебинем. яъне milk мешавад ширбо. давом метем. ҳарфи n калон n майда мебинем. notebook як сурата сурати дафтарай. дафтар мешавад notebook. бисёриҳо ба фикрум дидагиянд ки дар дафтарҳо аҳамият додагӣ бошен. агар дар дафтаротон навистагӣ буда майдакиётон дамеден notebook навистагӣ мехонден ку ан ҳамин notebook хонда мешавад. ҳамин дафтар мешавад notebook. диимги калимамон note ин садо мешавад ё ки диққат кардан мешавад. сурати як ранги музика меброрем ку ҳамин сурати ҳамора дидестем note. давом метем. ҳарфи O якум калимамон octopus мешавад ҳашпоа ки дар таи овай. суратша мебинем ки дар инҷа сурати octopus дорем. ҳашпоа. ва диим калимамон open. диден як аниматсия тайёр кардагием ки мекушояд. open кушодан мешавад. open кушодан.
ҳарфи пи давомаш даста ҳарфи пи калон пи майда. ба ҳарфи пи рен ду калима дорем. Якта pen ручка сурати ручкаро дорем даҷа. Якта дига pencil сурати қаламайн дорем. Pencil қалам мешава. Pen ручка pencil қалам. Давом метем. ҳарфи q q-и калон q-и майда. q ранги к хонда мешава. Мисол дамҷа як калима дорем, як сурат дорем. Queen королева мешава. Королева ба тоҷикӣ мешавад королева ба тоҷикӣ на самом деле аёдам ро вардам не ки хай бисёриётон медонен уже королева queen мешава. Queen королева. Давом метем. ҳарфи r қати ранги ре ку ре тоҷикимон и r хонда мешавад. r American мегем ку ин ҳами ҳарфай. ду калима дорем. Якташ run дидесем бачара футболи американский дар дасташ тӯпи футболи американский давидестай бахшиш ин мешавад run давидан. дуюмгиш сурати ракета мешавад rocket. давом метем. ҳарфи s дутта калима дорем. якташ stop мешавад бес. stop мисол мегӯй ку гап задеса ба як мегӯй stop мешавад бес. дуюм калимамон аниматсияи обозӣ кардан дорем. swimming обозӣ кардан давом метем. ҳарфи t и ҳарфи t-ай ду калима дорем. якташ аниматсияи телефонай даҷа нависаги телефон. якта дигаш я зан қати микрофон бромада гап задесай мешавад talk гап задан. телефон мешава talk гап задан. давом метем. ҳарфи u бодорем дарши. ҳарфи u мешава хонда umbrella. якта сурати зонтик дорем. чатр дорем. як ҷода ранги а хонда мешава, як ҷода ранги ю. мо иша дарси гузашта дарси дигада мегзарем. ана ду калима дорем. якта umbrella яъне зонтик яъне чатр. якта дига калима стрелкаи боло дорем. стрелкаи боломон мешавад up яъне боло. яъне umbrella мешавад зонтик ё ин ки чатр. боло мешавад up. давом метем. ана ҳарфи ви дорем бо давомда. ҳарфи ви якта калимаи violin дорем. violin мешавад инами скрипка. дуюмгимон калимаи ways мешавад ваза барои гила мондан ку гулдон мегем. анами ways мешава. violin ways. давом метем. ана калимаи ду калима дорем бо ҳарфи w. якта аниматсияро мебинем ки як зан бо сагаш гаштгузор кардестай. яъне ба забони русӣ гулят кардестан. ҳамин гулят или гаштгузор кардан мешавад walk нависта мешавад. walk хонда мешавад ба ҳарфи w. walk. ва дигари сурат монда сурати барф дорем. барфи хунукӣ яхбандӣ дорем мешавад winter мешавад зимистон. иран қад w нависта мешавад. ва давом метем. ҳарфи x қати мо як калима дорем x-ray ба монанди мисол снимик мерем ягон узӣ мекунем томография мекунем ҳамира ҳамаша x-ray меган. x-ray. ва ҳарфи навбатӣ ҳарфи y ду калима дорем. якта духтарака мебинем ки дар дасташ як бозича бозӣ кардестай. ана ҳам бозичаро мо мегем ёё номи бозичай дар дасташ бозӣ кардестай. ва дигари калимаон як чи зардай. ҳамин зард мешава yellow. ранги зард мешава yellow. ва охирин ҳарфи z ду калима дорем. якта zebra медонем ки зебра мешава. ва дигариш zipper мешавад замок. сурати замока дидесен. мисол ягон спартификатон замок дора, курткатон замок дора, ягон бурюктон замок дора. любой чизтон ки замок доштагӣ боша ҳамира мо дар забони англисӣ мегем zipper. хоб шогирдони азиз ба ҳами дарси имрӯза ба анҷом расид. мо қатъи ҳарфҳо шинос шидем. ана дар забони англисӣ гуфтем 26 та ҳарфай. боз як бор дига ҳамаша мегзарем дар ин ҳамиҷа.
ана мерем я бор дигар A B C D E F G H I J K L M N N یا بار دیگه N O P Q R S T U V W X Y Z 26 تا حرف داریم. ما قطعی حرفا شناس شدیم، قطعی حرفا یک چند کلمه را آموختیم. ما کلمه ها را بار دیگر تکرار میکنم، رایی میکنم در گروپ قطعی پریبودشون. حرفا را یک بار دیگر بار رایی میکنم. شما مشقا را رایی میکنیم، شما مشقا را اجرا میکنین، کلمه ها را حتما از یاد کنین و در درس نوبتی ما یا شناس میشیم با حرفا کدامش در اینجا چه خوانده میشود. درسای ما را پراپسکات نکنین تا آخرشون تماشاشون کنین و تا درسای آینده خداوند نگهبان درس اخیر کنیم شاگردان عزیز.